дар зарфи 30 соли истиқлолияти давлатӣ бо ибтикори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва саҳми бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат ободу зебо гардида рушд намуданд. ноҳияи Рашт аз зумраи он ноҳияҳое мебошад, ки дар ин давра бо такя ба халқи меҳнатдӯсту меҳнатқаринаш симои худро куллан тағйир дод. ин ноҳияи дурдасти мамлакат 135,8 нафар аҳолӣ дошта, аз рӯи хусусият аграрист. 98% аҳолӣ дар деҳот умр ба сар мебаранд. дар ноҳия 2 ҷамоати шаҳрак Ғарм ва Навобод ва 12 ҷамоати деҳот фаъолият менамояд. маркази ноҳияи Рашт, шаҳраки Ғарм, имрӯз симои идонаро ба худ касб намудаасту аҳолияш аҳлона баҳри пешбурди фаъолияти рӯзмарра ва зиндагонии осоишта кӯшиш менамоянд. ҳудуди ноҳияро аз шарқ бо ғарб дарёи Сурхоб бурида ба он дарёҳои хурду бузург ба монанди Рӯноб, Шӯрак, Оби Кабуд, Ясманд, Оби Сафед, Сарбоғ ва Санги Кар ҳамроҳ мешавад. дар ноҳия ҷиҳати пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ корҳои ободониву бунёдкорӣ ва созандагӣ бо маром идома дошта, нақшаи махсус иборат аз чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ ва корҳои созандагиву бунёдкорӣ дастраси сокинон гардонида шудааст. дар ноҳияи Рашт ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу-ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оиди омодагӣ ба ҷашни бузурги 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия иборат аз 389 банд таҳия ва тасдиқ карда шудааст ва аз шумораи бандҳои нақшаи чорабини 370 банд ба истифода супоридани иншоотҳои таъиноти гуногуни хоҷагии халқро ба нақша гирифта шудааст ва дар давоми солҳои 2018-2020 аз шумораи иншоотҳои зикр гардида 225 иншоот ва дар давоми 6 моҳи аввали соли 2021 аллакай 40 иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардарӣ қарор дода шуданд. дар иншоотҳои дигар тибқи нақша корҳои сохтмонӣ ва ободонӣ бо сурат идома доранд ва албатта дар раванди корҳои ободонӣ аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт дар доираи дастури супоришҳои пешвои миллат бештар ҷалб намудани соҳибкорон ва шахсони саховатпеша барои корҳои ободониву созандагӣ дар назар дошта шудааст. иншоотҳои ҷашнинро бунёд ва аз навсозии биноҳои маъмурии ҷамоати деҳот, беморхонаҳои хусусӣ, бунгоҳҳои саломатӣ, дорухонаҳо, муассисаҳои таълимӣ, синфхонаҳои иловагӣ, маҷмаъҳои савдо, ошхона, меҳмонхонаҳои муосир, мавзеъҳои сайёҳиву фарҳангӣ, нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ, пули мошингузар, чоҳи амудӣ, толор ва майдончаҳои варзишиву солимгардонӣ ташкил медиҳанд. роҳҳои ободу зебо шаҳодат аз ободиву зебогиҳои маҳал медиҳад. ин роҳҳо солиёни зиёд ба мардум хизмат мерасонанд. солҳои 2018-2020 71 километр роҳ дар ноҳияи Рашт асфалтпӯш карда шуданд. ин роҳҳо мардумро аз ноҳияи Рашт ба ноҳияҳои Сангвор, Тоҷикобод, Лахш,
ва нуробод бурда мерасонад. ин ҳама иқдомҳои созанда дар доираи сиёсати хиратмандона ва хайрхоҳонаи пешвои муаззами миллат ва бо шукргузорӣ аз тинҷиву оромӣ ва сулҳу суботи ватани азизамон амалӣ шуда истоданд ва мо боварии комил дорем ки мардуми меҳнаткаши ноҳияи Рашт ҷашни бузурги 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо нишондиҳандаҳои назаррас бо корҳои баланди ободониву созандагӣ албатта пешвоз мегиранд ва иқдоми дигаре ки аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия амалӣ карда мешавад, ин дар ҳар як кӯчаву маҳалла ва деҳаҳо баргузор намудани корҳои омодагӣ ба ҷашни 30-солагӣ ва корҳои ободониву созандагӣ мебошад. саноаткунонӣ бо суръати кишвар ҳадафи чороми миллӣ ба шумор меравад. ба ин самт низ дар ноҳияи Рашт аҳамияти аввалин дараҷа дода мешавад. корхонаи ордбарорӣ аз соли 2015 фаъолияти худро ба роҳ монда дар як шабонарӯз 50 тонна орди нави якум ва дуюм ва хӯроки чорво истеҳсол менамояд. асосан аҳолии 5 шаҳру ноҳияи минтақаи Рашт аз ҷониби ин корхона бо орд таъмин карда мешавад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи худ 26 декабри соли 2019 зикр намуданд ки мо саноаткунонии бо суръатро ҳамчун ҳадафи чорум стратегии кишвар қабул кардем, зеро рушди саноат барои таъмин намудани устувории иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои нави корӣ, баланд бардоштани иқтидори содиротии мамлакат ва рақобатнокии он замина мегузорад. гуфтам ба маврид аст ки дар натиҷаи он таваҷҷӯҳе ки давлат ба соҳаи саноат зоҳир менамояд, ҳиссаи саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ сол то сол зиёд мегардад. дар воқеъ дар натиҷаи ташаббусҳои созандаи пешвои миллат ва заҳмати самарабахши мардуми меҳнатдӯсти ватан, имрӯз дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат чунин коргоҳҳо фаъолияти пурсамар доранд ки ин раванд баҳри расидан ба ҳадафҳои стратегӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. таъмини шоистаи зиндагии мардум аз самтҳои асосӣ ба шумор меравад. чунин корхонаҳои хурду бузург дар самти муҳайё гардидани ҷойҳои нави корӣ ва таъмини сокинони маҳаллӣ бо кори доимӣ мусоидати фаъол менамояд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди буни бодом ва ё худ корхонаи хишт низ маҳз ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дубора ба фаъолият шурӯъ намудааст. дастгоҳҳои пуриқтидор имконият медиҳад ки хиштҳои босифат истеҳсол карда шавад. дар корхонаи хишт 50 нафар коргар дар дубаст фаъолият менамояд. коргоҳ дар як шабонарӯз 44 000 дона хишти хом ва 25 000 дона хишти пухта истеҳсол мекунад. дар дегдони хиштпазӣ дар як вақт 124 000 дона хишт ҷойгир карда мешавад. хишти омодашуда бо сифати аъло ба харидор пешниҳод мегардад. кишоварзӣ яке аз соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ ба шумор рафта, барои пешбурд ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум мусоидат менамояд. дар даврони истиқлолияти давлатӣ дар ҷумҳурӣ ислоҳоти иқтисодӣ оғоз гардид. дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ислоҳоти замин соли 1992 марҳилаҳои қисман тақсим намудаи заминҳои минтақаҳои кӯҳӣ ва назди кӯҳӣ оғоз шуд. инчунин бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 9 октябри соли 1995 ва аз 1 декабри соли 1997 75 000 гектар замин барои истифода ба аҳолии деҳот тақсим карда шуд ки ин амал барои таъмин намудани аҳолӣ бо озуқа,
мусоидат намуд. бо мақсади истифодаи пурсамар ва оқилонаи захираҳои замин ва об афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 июни соли 1996 дар бораи таҷдиди корхонаҳо ва ташкилотҳои кишоварзӣ қабул гардид. дар ин раванд супориши давлатӣ ва нархи маҳсулоти кишоварзӣ озод эълон карда шуд, ки ин ба соҳибихтиёрии деҳқон барои парвариши маҳсулот мусоидат намуд. дар воқеъ кишоварзӣ соҳаи асосии пешбарандаи иқтисодиёти ноҳияи Рашт ба шумор рафта, дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва саъю талоши сокинони заҳматпешаи он таи солҳои охир уфуқҳои тозаи рушд касб дорад. афзоиши ҳаҷми маҳсулотро дар ноҳия нишондиҳандаҳои картошка, ғалла, мева, сабзавот ва дигар зироатҳо дар ҳамаи бахшҳои соҳа ташкил медиҳанд. хоҷагии деҳқонии Насим дар ҷамоати деҳоти Нусратулло Махсум 6 гектарро ташкил медиҳад. хоҷагидорон навъҳои гуногуни себ, мурут, нок, гелос, зардолу, олуча ва дигар меваю сабзавотро парвариш менамоянд. боғдорӣ яке аз соҳаҳои асосии комплекси агросаноатии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта, дар бобати таъмини аҳолӣ бо маводи хӯрока, афзун гардонидани имкониятҳои содиротии мамлакат ва бо ҷойҳои кории доимӣ таъмин намудани аҳолӣ мавқеи муҳим дорад. баҳри пурсамар истифода бурдани замин дар миёни ҷӯяҳои дарахтони мева, картошка ва ғалладонагиҳо аз ҷумла гандум низ кишт карда шудааст. соли 2015 масъулини хоҷагии мазкур дар 1 гектар замин боғи интенсивиро ташкил намуданд. тавре ки маълум аст, таи ин солҳо ин намуди боғпарварӣ низ натиҷаи хуб ба бор овардааст. хоҷагидор мегӯяд таъсиси боғи интенсивӣ дар замони имрӯз саривақтист, зеро масоҳати кам ва маҳсулоти зиёд бар нафъи кори деҳқон мебошад. дуруст аст ки барои рушди ин соҳаи муҳими хоҷагии халқ заминаҳои боэътимод ҷудо карда шудааст, то кишоварзон марҳила ба марҳила истеҳсоли маҳсулоти хушсифат аз қабили картошка, ғалла ва меваро боз ҳам афзоиш диҳанд, зеро амалӣ шудани ин ҳадафҳо ба пешрафти иҷтимоию иқтисодии ноҳияи Рашт заминаи боэътимод мегузорад. рушди соҳаи кишоварзӣ барои таъмини босубот ва муносибати аҳолии кишвар бо маводҳои хӯрока тавассути афзоиши мунтазам ва устувории истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, баландбардоштани сатҳи даромаднокӣ, инчунин ҳифзи захираҳои табиӣ мусоидат менамояд. ба хоҷагиҳои деҳқонӣ додани озодии парвариши зироати кишоварзӣ иқтидори соҳаро хело афзун намуд. дар давраи истиқлоли давлатӣ ҷиҳати рушди соҳаи кишоварзӣ аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гузарондани ислоҳоти замин, таҷдиди хоҷагиҳо, қабули барномаҳои давлатӣ оид ба рушди соҳаҳои рустанипарварӣ, чорводорӣ, тухмипарварӣ ва таъминот бо техникаи кишоварзӣ ба рушди соҳа такони ҷиддӣ бахшид. соҳаи боғдорӣ дар ноҳияи Рашт сол аз сол тараққӣ ва рушд ёфта истодааст. инчунин мо деҳқонон бисёртар ба ҳамин соҳа сару кор дорем. хоб хоҷагии деҳқонии мо соли 2006 ташкил шудааст. асосан кори мо соҳаи боғдорӣ ва дар байни дарахтон мана дигар зироатҳои кишоварзӣ ба монанди картошка, лаблабу ва дигар зироатҳое ки дар кор ҳастанд кишт карда мешаванд. ҳама пурборанд ва навъҳое буданд ки навъҳои серҳосил ва чандин солҳо ки мо аз ин меваҳо истифода ва фоида карда истодем. асосан фикр зикри мо ба меваҳое бояд мо бишонем ки ба содироти ҷаҳонӣ ҷавобгӯ бошанд. сокинони ҷамоати деҳоти Ҳоид, Ясман ва Ҳиҷборак низ ба соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳи хоса доранд. ҳар як ваҷаб замини дар ихтиёр доштаро сокинон пурсамар истифода мебаранд. хоҷагии деҳқонӣ аз хуҷа дар заминҳои корами худ картошка, гандум ва хӯроки чорво яъне рушқа кишт намуданд. асосан ин хоҷагӣ бо заҳмати аҳли оилаи худ ба кишоварзӣ машғул мебошанд. бо
бояд тазаккур дод ки дар даврони соҳиби истиқлолии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои эҳёи соҳаи моҳипарварӣ тадбирҳои зиёдеро роҳандозӣ намуда баҳри рушди бемайлони моҳипарварӣ қарорҳои соҳавӣ қабул гардиданд. чунин муносибату мавқеъгирӣ дар шароити имрӯза барои самаранок истифода гардидани захираҳои обӣ, рушди соҳаи мухталиф аз ҷумла гидроэнергетика ва кишоварзӣ низ мусоидат хоҳад намуд бо ба танзим овардани истифодаи об. албатта кӯлҳо, обанборҳои иловагӣ, ҳавзҳо пайдо шуда имконияти бештари моҳипарварӣ муҳайё гардид. бо роҳандозии ин иқдом мардум бештар бо гӯшти моҳӣ таъмин гашта ҳазорҳо ҷойҳои нави корӣ пайдо мегарданд. гуфтам ба маврид аст ки дар ноҳияи Рашт низ ба ин соҳа аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад. ҷумҳурии мо бо шароити мусоиди иқлим ва захираҳои фаровони обие ки дар ихтиёр дорад метавонад дар оянда ба яке аз кишварҳои содиркунандаи гӯшти моҳӣ ва маҳсулоти моҳӣ табдил ёбад. маҳсулоте ки аз моҳӣ истеҳсол мешавад дар тавлиди аксар маҳсулотҳои саноатии дигар истифода мегардад. моҳипарварон кӯшиш мекунанд дар таъмини аҳолӣ бо гӯшти моҳӣ саҳмгузор бошанд. солимии аҳолӣ ҳамеша дар мадди назари давлату ҳукумат қарор дорад. дар ин давра муосиртарин муассисаҳои тандурустӣ бунёд гардида бо технологияи навини соҳа таъмин карда шуданд. ҳамчунин дастгоҳҳои замонавӣ барои табобати саривақтии сокинон равона карда мешавад. агар то ин замон ҷиҳати ташхис ва муайянсозии намудҳои беморӣ сокинон ба пойтахти кишвар мерафтанд, акнун бо шарофати истиқлолияти комили ватан бе харҷи зиёдатӣ дар маҳалли зисти худ ба табобат фаро гирифта мешаванд. тавре ки иттилоъ дода шуд, дастгоҳҳои мавҷуда муосиртарин мебошанд ва бо иқтидори бисёр функсиявии худ ба аҳолӣ хизмат мерасонанд. дар мавриди дигар ин дастгоҳҳои рақамӣ дар самти муайянсозии дақиқона кӯмак мерасонанд. беморхонаи марказии ноҳия низ аз таъмири ҷорӣ бароварда шудааст ва шароити мусоиди табобат барои беморон муҳайё мебошад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти маҳаллӣ ҳамаи шуъбаҳои беморхонаи марказии ноҳия аз таъмири пурраи босифат бароварда шудааст. дар бобати ташкили шароити корӣ ҳамзамон як миқдор дастгоҳҳои зарурии соҳа низ дар беморхона таъмин карда шудааст. бемороне ки бо иллати ин ё он беморӣ дар беморхона бистарӣ мешаванд, мисли солҳои пешин дар давоми табобат барои ташхис сарсону саргардон нашуда дар худи беморхона бо истифода аз шароити арзандаи даврон ташхису табобат мегиранд. дар ноҳия як беморхонаи марказӣ, 4 беморхонаҳои минтақавӣ, 70 адад бунгоҳҳои тиббӣ ва марказҳои саломатӣ ба мардуми ноҳия хизмати тиббӣ мерасонанд. дар ноҳия айни ҳол 141 нафар табибон бо илми олӣ хизмати тиббӣ расонида истодаанд. ҳамагӣ кормандон бошанд дар ҳудуди 900 нафарро ташкил мекунанд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, бо дастгирии пайдарпайи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳокимияти маҳаллӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти тоҷикистони азизамон хизмати тиббӣ беҳтару басифаттар шуда истодааст. дар давоми агар мо фақат як соли охира гап занем, ба маблағи 6 миллион сомонӣ дар соҳаи тандурустӣ таҷҳизотҳои ҳозиразамон дастрас гардиданд ки аз ҷумла дастгоҳи нафасдиҳии сонӣ 8 адад, мо маҷмӯи эндоскопӣ вардем ки яъне гастроскоп, колоноскоп, бронхоскоп ба маблағи 1 миллион 300 ҳазор сомонӣ, УЗИ ва дигар таҷҳизотҳои замонавӣ. ба истиқболи сазовори ҷашни истиқлоли миллӣ ва бо мақсади расонидани кӯмаки аввалияи тибби санитарӣ дар ҷамоати деҳоти Зарифӣ, Кочон, Санги Кар ва Довбаи ноҳияи Рашт бунгоҳҳои тиббӣ қомат рост намуданд. ин иншоотҳои соҳаи тандурустӣ пурра бо таҷҳизоти зарурӣ таъмин мебошанд. бунгоҳҳои тиббӣ дар шароити кӯҳистон ва деҳот саривақтӣ ва муҳим мебошад. хусусан дар самти саломатии модару кӯдак чунин бунгоҳҳо ёрии аввалия мерасонанд. бунгоҳҳои тиббӣ дорои утоқҳои эҳгузаронӣ, тибби оилавӣ, утоқи духтурони чашм ва гӯшу гулӯву бинӣ мебошад.
ساکنان این دهه‌ها همکنون می‌توانند از این شرایط ارزنده دور پرثمر استفاده نموده زندگی آسایشته داشته باشند. فعالیت نمودن بنگاه‌های طبی در هر یک دهه و جماعت ضرور است و این شرایط در زمان صاحب استقلالی کشور در محل‌ها تامین کرده شده است. عین زمان کارهای ساختمانی و بنیادکاری در بیمارخانه منطقوی جماعت دهاتی هایید وسعتی تازه دارد. اساساً بیمارخانه از سال 1976 فعالیت می‌نماید. با مرور وقت ضرورت پیش آمد با جلب شریکان رشد در نزد آن شعبه زنانه و تولدخانه بنیاد کرده شود. کارهای ساختمانی از اول سال 2021 جریان گرفته. معماران عزم دارند تا آخر سال این انشاءات مهم را ساخته به استفاده دهند. در صورت قامت راست نمودن شعبه مذکور وضع سلامتی نگاهوبین مادر و کودک وابسته به طلبات ساحه به راه مانده می شود. از چنین اقدام نیک ساکنان محل خوشنودند و همه این دستگیری و کامیابی و موفقیت را از صاحب استقلالی وطن می دانند. در دوران صاحب استقلالی حکومت جمهوری تاجیکستان با بخش خصوصی اهمیت مخصوص ظاهر نمود. در دایره این سیاست باقرار در ناحیه رشت مؤسسه‌های خصوصی طبی عمل و فعالیت نمودند. مرکز تشخیصی و طبابت سیاریان و صدرالدین در این ناحیه فعالیت گسترده خود را به راه مانده امروز به ساکنان خدمت طبی می‌رسانند. در مؤسسه‌های تندرستی دستگاه‌های معاصر ساحه پوره در اختیار متخصصان صاحب تخصص می‌باشند و دکتران و همشیره‌های طب در پیروی به طب سینا فعالیت می‌نمایند. امروزها در مرکز تشخیصی و طبابتی سیاریون توموگرافی کامپیوتری نصب کرده شده است که برای همه اهالی منطقه رشت خدمت رسانده است و مردم ما میتوانند که امروزها صرف و خرج نکرده سرگردان نشده به شهر دوشنبه نروند و در همین ناحیه از همین تشخیص نادرترین که امروزها در تمام جهان یکی از بهترین تشخیص ها به حساب می رود استفاده برند. معروف یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک سیاست اجتماعی جمهوری تاجیکستان محسوب می‌یابد. پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان به این ساحه حیاتاً مهم اهمیت اولین درجه داده همساله برای بنیاد مؤسسه‌های تعلیمی، بناهای علاوگی، اینچنین مهیا نمودن شرایط مساعد برای دانش آموزی خوانندگان تدبیرهای ضروری را راه اندازی می‌نمایند. در ناحیه رشت در برابر رشد دیگر ساحه‌ها همچنین رشد ساحه معارف و علم نیز به نظر می‌رسد. بنیاد و از نوسازی و تامین صنفخانه‌ها با اسباب‌های عیانی و تکنولوژی معاصر از سمت‌هایی میباشد که در دوران صاحب استقلالی مملکت به نظر گرفته شده حل خود را یافتند. در ناحیه 113 مؤسسه تعلیمی ناحیه و 29319 خواننده با تحصیل فرا گرفته شده است که با آنها 1700 آموزگار از جمله 439 به تعلیم و تربیت نسل نورس مشغولند. همچنین در دو مؤسسه تا مکتبی 170 کودک به تعلیم و تربیت فرا گرفته شده. در نزد 56 مؤسسه تعلیمی ناحیه 1600 نفر کودک سن 5-6 ساله به مرکز انکشاف کودک فرا گرفته شدند. در سال سپری شده به مؤسسه‌های تعلیمی میز و کرسی وارد گردید که این اقدام نیک برای دانش اندازی خوانندگان و نورسان بود. نتیجه همین دستگیری و غمخوری‌های دولت حکومت کشور به ساحه معارف بود که در المپیادهای ناحیوی، منطقوی و جمهوریوی 36 نفر خواننده مؤسسه تعلیمی ناحیه شرکت ورزیدند. 7 نفر خواننده سزاوار جای یکم و دوم گردند. در آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است در ناحیه دوری ناحیوی برگزار گردید که در آن خوانندگان بسیار فعال اشتراک کردند. انشاءات‌های جشنی ناحیه رشت در ساحه معارف نیز به شمارند. با اقدام صاحبکار وطنی ساکن محل فیض‌الدین ضیاءالدینov در دهه شوله جماعت باقی رحیمزاده بنای تعلیمی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 35 قامت راست نموده ایستاده است. در مؤسسه تعلیمی کارهای ساختمانی از ماه نوامبر سال 2020 آغاز گردیده است. طبق اطلاع
таълимгоҳ ду ошиёна бунёд гардида дорои 16 синфхона, маҷлисгоҳ, 4 утоқи корӣ ва 4 кабинети фаннӣ мебошад. Мактаб барои 320 хонанда дар якбаст дар назар дошта шудааст. Соҳибкори ватандӯст барои корҳои сохтмониву анҷом додани кори хайр 10 миллион сомонӣ ҷудо намудааст. Фаъолияти бинои як ошиёнаи таълимгоҳ ба соли 1985 рост меояд. сол ба сол соҳаи маориф рушд карда истодааст. таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои муъаззами миллат ҷаноби олӣ ба соҳаи маориф нигаронда шудааст. ин соҳаро соҳаи калидӣ эълон кардааст ва таи солҳои охир бисёр дастовардҳо дар соҳаи маориф ҳам ба чашм мерасад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 35 бинобар сабаби баттари ҳашари умумӣ белоҳияи аниқи сохтмонӣ сохта шуда буд ва ҳаҷми синфхонаҳо бисёр хурд буд. дар паси ҳар як миз 3-4 нафари хонанда менишаст ва бисёр мушкилоти зиёд мавҷуд буд барои дарсафзудкунии хонандагон. худи ҳамин ҷавонмард Файзиддин Зиёдинов ки хатмкардаи ҳамин муассиса буд, таи ҳар сол омада аз аҳволи мактаб бохабар мешуд, ба омӯзгорон камубеш кӯмак мерасонд ва ҳамин вақте ки мо вайро таклиф кардем ки аз ҳоли хонандагон дар синфхонаҳо хабар гирад, ҳамин аҳволро дид ва аз ҳидоятҳои созандагии ҷаноби олӣ пешвои муъаззами миллат рӯю илҳоми тоза гирифта даст ба ҳамин иқдоми наҷибона зад, яъне ба сохтмони ҳамин бинои муассиса. дар деҳаи Тагобаи ҷамоати деҳоти Тагоба мактаби рақами 10 дорои шароити мусоиди таълиму тарбия ва донишомӯзӣ мебошад. ин таълимгоҳ аз иншоотҳои ҷашнест ки соли 2019 ба истифода дода шудааст. хонандагон дар муассиса то синфи 11 таҳсил мекунанд. муассиса бо хати оби гарм низ таъмин аст. дар шароити кӯҳистон мавҷуд будани чунин имконияту шароит аз хонандагон талаб менамояд ки амиқан донишомӯз бошанд, зеро муҳимтарин омили комёбӣ дар соҳаи маориф таълиму тарбия мебошад. аз ин рӯ бояд омӯзгорон низ дорои дониши баланди касбӣ бошанду маҳаки асосии ганҷинаи маънавии насли имрӯз гарданд. ба зинаи томактабӣ низ дар ноҳияи Рашт аҳамияти махсус дода мешавад. то имрӯз дар муассисаҳои томактабӣ 170 нафар кӯдак ба тарбияву омӯзиш фаро гирифта шудаанд. ба истиқболи санаи фархундаи миллат 30-солагии истиқлолияти давлатӣ боз як кӯдакистони муосир қомат рост менамояд. ҷараёни корҳои сохтмонӣ аз он дарак медиҳад ки муассисаи томактабӣ пурра зери назар қарор дошта сохтмончиён кӯшиш намуда истоданд ки дар вақти пешбинишуда кӯдакистонро бо сатҳу сифати баланд ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои сохтмонӣ ба анҷом расонанд. ҳар як утоқ вобаста ба хусусияти зинаи таҳсилоти томактабӣ бунёд карда мешавад. бояд қайд намуд ки барои дигар зинаҳои таҳсилот дар ҳудуди ноҳия донишкада ва коллеҷҳои соҳавӣ амал мекунад. аз ҷумла донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт ва коллеҷи тиббӣ. имрӯз дар донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт 4 факултет таърих ва педагогика, забонҳо, табиии риёзӣ ва асосҳои идоракунӣ дар соҳаи маориф фаъолият мекунад ки мутахассисонро аз рӯи 26 ихтисос омода менамоянд. шароити мусоиди таълим барои дарсҳои назариявию амалӣ дар донишкада муҳайё карда шудааст. асосан донишҷӯён дар машғулиятҳои амалӣ асбобҳои аёнии таълимро васеъ истифода намуда барои дар истеҳсолот омода шудан ва фаъолият намудан кӯшиш ва талош менамоянд. ҳайати устодони ин боргоҳро номзадони илм, муаллимони калон ва аспирантону унвонҷӯён ташкил медиҳанд. синфхонаҳои физика ва химияи ин мактаби олӣ дорои лабораторияҳои муосир мебошад ки дар самти анҷоми корҳои лабораторӣ ва дигар хосиятҳои физикӣ мусоидат мекунад. донишҷӯён аз синфхонаи технологияи информатсионӣ васеъ истифода карда хусусияти ин муҳимоти асрро меомӯзанд. толорҳои фарҳангиву маҷлисгоҳ дорои маҷмӯаи хуби варзишӣ мебошад. ин шароит имконият медиҳад ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим рӯй оварда ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш машғул шаванд. муосиртарин толори варзишӣ маҳз дар ин донишкада сохта шудааст то донишҷӯён дар баробари донишомӯзӣ ба варзиш машғул шуда тарзи ҳаёти солимро пешаи худ кунанд. дар ин толор пайваста бозиҳои волейболу футбол сурат мегирад.
барои тамошобинон ва дӯстдорони варзиш низ шароити тамошову фароғат муҳайё карда шудааст. дар ҷамоати деҳоти ҳоӣ дар баробари бунёди дигар муассисаҳои таълимиву синфхонаҳои иловагӣ ва аз навсозии қисмҳои асосии муассисаҳои таълимӣ сохтмони мактаби рақами 22 идома дорад. Ин иншооти ҷашниро ташкилоти ҷамъиятии хайриявии Тоҷикистон ба оҳда дорад. корҳои сохтмонӣ дар мактаб аз соли 2020 оғоз гардидааст. тибқи лоиҳа таълимгоҳ дуошиёна дар назар дошта шудааст. муассисаи мазкур дорои 18 синфхона, маҷлисгоҳ, ошхона, синфхонаҳои таълими меҳнат барои духтарон ва писарон, кабинетҳои фаннии химия, физика ва компютер мебошад. тибқи иттилои масъулин, фаъолияти таълимгоҳ дар Дубаст бо фарогири 500 хонанда лоиҳакашӣ шудааст. гурӯҳи 50 нафараи сохтмончиён кӯшиш намуда истоданд, то таълимгоҳро бо сифати баланд бунёд намуда дар ихтиёри хонандагони замони соҳибистиқлолии кишвар қарор диҳанд. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати комили ватан, имрӯз наврасони замон дар баробари таҳсил дар муассисаҳои таълимӣ ба фароғату истироҳат фаро гирифта мешаванд. чунин раванд аз он шаҳодат медиҳад, ки миллати тоҷик бо дарки баланди масъулият ва маърифати баланди хонаводагӣ ба таълиму тарбияи насли наврас машғул гардида, фарзандонашонро чун ояндасозони ҷомеа ба камол мерасонанд. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд дар ин росто нақши муҳим дорад. дар ин замина дар ноҳияи Рашт истироҳатгоҳи тобистонаи Камароб фаъолият мекунад. дар як мавсим дар 4 баст кӯдакон фароғат мекунанд. шароит барои тафреҳу фароғати наврасон муҳайё мебошад. мактабачагон ба маҳфилҳои гуногуни омӯзишиву фарҳангӣ ва варзишӣ ҷалб карда мешаванд. ҳар як истироҳаткунанда кӯшиш мекунад, ки 15 рӯзи дар ихтиёр доштаро самаранок истифода бурда, хотироти маънавии худро рангин созад. ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ, корҳои сохтмонӣ дар биноҳои маъмурии ҷамоатҳои Ясман ва Тагоба ба ухӣ расида, барои кормандони мақомоти маҳаллӣ шароити арзандаи корӣ таъмин гардидааст. бояд гуфт, ки ҳамакнун коргузорӣ дар ин ҷамоатҳо таҷдиди назар шуда, тибқи меъёрҳои ҷавобгӯ ба талаботҳои ягонаи давр ба роҳ монда шудааст. сохтмони бинои ҷамоати шаҳраки Навобод ба худ вусъати тоза дорад. ин иншооти ҷашнӣ дорои 10 утуқи корӣ, маҷлисгоҳ ва дигар иншооти ёрирасони маишӣ мебошад. масъулин кӯшиш доранд, то ҷашни истиқлоли миллии ин бино бо намои зебо дари худро барои сокинони шаҳраки Навобод боз кунад. бо дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор иншоотҳо дар арафаи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. мавриди қайд аст, ки биное, ки имрӯз дар истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор мегирад, санги асосашро бевосита президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санги асос гузошта буданд ва айни ҳол дар арафаи анҷомёбист. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ободию бунёдкорӣ ва созандагӣ дар ҷамоати шаҳраки Навобод як қатор иншоотҳои дигарам мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. тибқи квотаи президентӣ ба донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба факултети журналистика дохил шуда, онро хатм намуда ба азодгоҳам баргашта кор ва фаъолият карда истодаам. ман шукронаи истиқлолияти давлатӣ мекунам, ки барои мо ҷавонон шароит муҳайё мебошад. бо ибтикори соҳибкорони маҳал дар ҳудуди ноҳия корҳои ободониву бунёдкорӣ зиёд ба чашм мерасад. аз ҷумла нуқтаи фурӯши сӯзишвории муосир бо тамоми шароит ва бо истифода аз бехатарии сӯхтор дар доираи муқаррароти мавҷудаи соҳа бунёд гардидааст. ин раванд боис мегардад, ки хизматрасонӣ ба ронандаҳо дар сатҳи хуб ба роҳ монда шавад. бозори Сияриён аз 2 ошиёна ва таххона иборат буда, сохтмонаш соли 2019
оғоз гардидасту дар арафаи анҷомёбист дар ҳамин мавзеъ соҳибкор ошхона, терминал ва дигар иншоотҳои ёрирасонро бунёд намуда истодааст. дар ҷамоати деҳоти Ясман мағоза ва фурӯшгоҳҳои замонавӣ бунёд гардиданд. дар воқеъ мардуми тоҷик сазовори чунин ободиву созандагӣ ва шароити арзандаи зиндагӣ ҳастанду ҳифзи истиқлолияту арзишҳои миллӣ мароми мардуми тоҷик аст. фарҳангро ҳастии миллат меноманд. ҳар як халқиятро маҳз аз рӯи фарҳангу забонаш мешиносанд. миллати тоҷик ва давлатдории тоҷикон дорои фарҳанги бою ғанӣ ва ҳазорсола мебошад. дари қасри фарҳанги ноҳия ҳамарӯза барои сокинони маҳал боз аст. атрофи ин биноро гулҳои рангоранг оро доданд. ҳар як нафаре ки гузораш ба ин макон меафтад ҳатман ба ин зебогиҳо мароқ зоҳир мекунад. бо талоши масъулини соҳа ва дастгириҳои ҳокимияти маҳаллӣ толори фарҳангии қаср аз таъмири асосӣ бароварда шудааст. ҳамакнун тадбиру чорабинӣ ва ҷамъомаду ҷаласаҳо маҳз дар ин макон сурат мегирад. замонавӣ гардидани толор роҳияи фарҳангиёни ноҳияро болида гардонидаасту аҳли санъату ҳунар пайваста чорабиниву маҳфилҳои ширу шакар мегузаронанд. имрӯзҳо дар саросари кишвари азизамон ба истиқболи ин ҷашни фархонда ва тақдирсози миллатамон, яъне 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, корҳои созандагию ободонӣ вусъати бомарон ва тоза доранд ва дар ноҳияи Рашт низ имрӯзҳо корҳои созандагию ободонӣ роҳандозӣ карда истоданд ва дар ин замина соҳаи фарҳанги ноҳия низ дар даврони соҳиби истиқлоли кишвар рӯ ба рушду такомул ниҳода истодааст. ва агар то даврони соҳиби истиқлолӣ дар кишвари азизамон дар ноҳияи Рашт ҳамагӣ 6 хонаи фарҳангӣ ва 31 китобхона фаъолият дошта бошанд, айни замон дар даврони соҳиби истиқлолии кишвари азизамон шумораи хонаҳои фарҳангӣ ба 13 адад, 3 клуб ва 40 китобхона дар соҳа фаъолият доранд ва шумораи кормандон дар соҳаи фарҳанг имрӯз 152 нафарро ташкил медиҳанд. дар даврони соҳиби истиқлолии кишвари азизамон он китобхонаҳое ки дар хонаҳои шахсӣ ва вагонҳо ҷойгир шуда буданд ба китобхонаҳои наву замонавӣ табдил дода шуданд ва танҳо 15 китобхона дар сатҳи маҳал сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. боғҳои фарҳангию фароғатии ноҳияи Рашт воқеан ҳам имрӯз ба макони сайру гашти тамошобинон ва сокинони маҳал табдил ёфтааст ва дар ин давра амфитеатр дар боғи фарҳанги фароғатии ноҳия ва инчунин клуб дар деҳаи Вардуҷ ва инчунин боз якчанд китобхонаҳои дигар мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. танҳо соли гузашта 4 адад китобхона дар ҷамъияти деҳоти Қазноқ, дар ҷамъияти деҳоти Қалъаи Сурх, дар ҷамъияти деҳоти ба номи Боқир Ремзода, дар ҷамъияти деҳоти Ҳиҷборак мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд ва имрӯз бошад дар доираи корҳои созандагии ободонӣ бахшида ба ин ҷашни фархондаи миллатамон сохтмони 6 китобхонаи дигар ки дар ҳолати садамавӣ қарор доранд мавриди айни замон сохтмонашон рафта истодааст ва дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. ва ба истиқболи ин санаи фархонда имрӯз аҳли фарҳангчиёни ноҳия тамоми нерӯ ва кӯшишу ғайрати худро баҳри сазовор истиқбол гирифтан аз ин ҷашни фархондафоли миллатамон равона намуда истоданд. китобхонаи марказии ноҳия дорои адабиёти зиёди бадеиву илмӣ ва оммавӣ мебошад. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ аҳли ҷомеаи шаҳрвандиро дубора китобхону китобдӯст намуд. ҳамарӯза толори хониши китобхона пур аз хонанда буда мутолиаи адабиёти бадеӣ ва рушди тафаккури адабии сокинон рӯй ба пешравӣ намуда истодааст. масъулин мегӯянд ин озмуни сатҳи баланд имконият дод то адабиёти тозанашри бадеӣ боз ба китобхона ворид карда шавад. ҳамакнун дари ин ганҷинаи бебаҳо ба рӯи хонанда боз аст то лаззати китоб дар зеҳни андешаву фикри ҳар нафар ҷой гирад. осорхонаро нигоҳдорандаи таърихи миллат меноманд. бо ин мақсад дар назди бахши фарҳанги ноҳия осорхонаи қадима амал мекунад. асосан нигоҳдорандаҳои ин макон дар чорабиниҳои оммавӣ намоиш дода мешавад. нигораву ангора ва анъанаву таърихи ниёгон дар ин осорхона 450 ададро ташкил медиҳанд ки маҳфуз нигоҳ дошта мешаванд.
чунин далелҳои раднопазир бозгӯи таърихи қадима доштани миллати тоҷик ва давлатдории кӯҳанро исбот менамояд. дар осорхона марҳилаҳои муайян ва давраҳои ҷудогонаи таърих дар симои нақшу нигори миллӣ дарҷ гардиданд. дидану ошноӣ пайдо намудан бо олами ин нигористон барои ҳар як шахс аҷиб аст ва масъулин ҳар яки онро чун гавҳараки чашм ҳифз менамоянд. осорхонаи дигаре ки дар ноҳия ба истиқболи 30-солагии ҷашни истиқлолияти давлатӣ созмон дода шудааст, бо номи Баҳори Аҷам маъмул аст. ин осорхона дар деҳаи Ҷафр ҷойгир аст. осорхона аз 3 ошёна иборат аст. дар қабати якум 2200 нигораву ангора ва тасвиру далелҳои таърихӣ, дар қабати дуюм маркази ҳунармандӣ бо гирдоварӣ, сӯзаниву гулдӯзӣ, кашидадӯзиву тасвири зебои чакан ва дигар духтаниҳои барои бонувон зарурӣ, ва дар қабати сеюм толори ҷаласаву чорабиниҳои илмиву оммавӣ ва омӯзишӣ. боғҳои фарҳангиву маданӣ, гулгашту хиёбон ва мавзеъҳои таърихиву сайёҳии ноҳия дар зарфи 30 соли истиқлолияти давлатӣ симои худро дигар карданд. имрӯз ин макон ҳама тозаву озода ва ҷолиби диққатанду макони сайёҳату фароғат ва истироҳати сокинону меҳмонони Раштонзамин. фарҳангиёни ноҳияи Рашт бо истифода аз сулҳу субот ва амну истиқлоли воқеӣ замзамаи муҳаббати ватан менамоянд. бонувону духтарон бо ба бар намудани пироҳанҳои тоҷикона ва орзуву мароми бепоён сари кӯчаву боғ, гулгашту хиёбон қадам зада аз оромиву зебогиҳои диёр лаззат мебаранд. кӯдакони хушилҳом ва толебаланд таронаи ватандорӣ замзама намуда айёми кӯдакиву наврасӣ ва даврони тиллоии давр мекунанд. хурсандии модари тоҷик ҳадду канор надорад, чунки оилаи солим ва ватани обод танинандози муҳаббати бепоёни уст. дар тӯли 30 соли соҳиби истиқлолии кишвар тоҷикистони мо қадам ба қадам ба сӯи муваффақият равона асту тамоми соҳаҳои афзалиятноки кишвар ба сӯи муваффақият ва навгониҳо рӯбарӯ шуда истодааст. ва имрӯз барои мо ҷавонон низ дар ин даврони соҳиби истиқлолӣ шароитҳои корӣ хеле зиёданд. дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои мо ҷавонон хеле зиёд аст. ва имрӯз мо медонем ки бо рушд кардани илму техника ва бо суръати кайҳонӣ пеш рафтани тамоми соҳаҳои дунё имрӯз тамоми шароитҳои корӣ барои тамоми инсонҳо хеле муҳайё гардида истодааст. мо ҷавонон бояд ба ин ғамхориҳои пешвои муаззами миллат ва ба ин шароитҳое ки имрӯз дар ин давоми соҳиби истиқлолӣ барои мо муҳайё аст ҷавобан бояд мо барои худ касб омӯзем, барои худ ҳунар омӯзем, соҳибкасб гардем ва барои насли оянда як намуна бошем ва ҳамеша хизматгор ва ҳамеша хизматрасони ҷамъият, ҳамеша ғамхору пуштибони давлату миллати
дар ҳудуди ноҳия 3 меҳмонхонаи муосир, соҳили Сурхоб, Шоми Рашт ва ҷамъияти матлубот мавриди баҳрабардорӣ қарор доранд, ки маҳз дар даврони соҳиби истиқлолии кишвар қомат рост намуданд. Шароити зарурӣ дар меҳмонхонаҳо муҳайё карда шудааст. Ҳар нафаре ки баҳри анҷоми сафари сайёҳӣ ба ноҳияи Рашт меояд, аз ин меҳмонхонаҳои кушоду барҳаво ва тозаву озода истифода менамояд. мақсади масъулин шароити арзандаву созгор фароҳам овардан ба сайёҳону меҳмонон мебошад. дигар бахши сайёҳӣ ин фаъолияти густурдаи тарабхонаву ошхонаҳои миллӣ ва тарзи хизматрасонии онҳо мебошад. дар ноҳияи Рашт тарабхонаву ошхонаҳо бо усули муосир ва омехтагии унсурҳои миллӣ сохта шуданд. асосан хӯрокҳои омодагардида миллианду аз маҳсулоти табиӣ омода гардиданд. ин бахши сайёҳӣ низ ба худ санъати махсус дорад ва ба ин равия низ меҳмонону сайёҳон аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. аз ин рӯ масъулини ошхонаҳо кӯшиш мекунанд, ки хӯроку хӯришҳои тоҷиконаро бо таъму маззаи махсус омода созанд. варзишу солимӣ пайваста зери назари ҷомеаи варзишпарварамон қарор дорад. дар ин замина бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи мазкур кӯшиш мекунад, ки пайваста дар соҳа навгониҳо ба чашм расад. дар 5 солаи охир бунёди майдончаҳои солимгардониву варзишӣ дар қаламрави кишвар ба ҳукми анъана даромадааст, ки ин иқдом то ба ноҳияи Рашт низ расид. ҳамакнун дастпарварони мактаби варзишии ноҳияи Рашт кӯшиш мекунанд, ки ин майдончаҳои солимгардонӣ ва варзишӣ пурсамар истифода бурда шавад. асосан дар назди муассисаи варзишии мазкур ду дастаи футболбозон амал мекунад. наврасони аз 8 то 15 сола шомили ин дастаҳои футбол мебошанд. тавре ки иттилоъ дода шуд, варзишгарони намуди футбол аллакай иштирокчӣ ва ғолибони марҳилаҳои ноҳиявию минтақавӣ мебошанду ба даврҳои шаҳрии мусобиқаи футбол пешгомӣ доранд. акнун бо талошу заҳмати зиёд кӯшиш мекунанд бо омодагии ҷиддӣ қувваю маҳорати худро дар мусобиқаҳои сатҳи баланд санҷанд.
мо ҳамарӯза машқ тамринҳои худро дар ҳамин майдончаи замонавӣ баргузор мегардонем. мо мактаби варзишӣ кӯшиш мекунем ки кӯдакон наврасонро ба футбол ҷалб кунем. рӯз то рӯз ҷалб карда истодаем. мо дар мусобиқаҳои минтақавӣ иштирок карда истодаем. моҳи гузашта дар мусобиқаи минтақавӣ байни 13-солаҳо ҷои аввалро ишғол намудем, яъне ки роҳхат ба шаҳри Душанбе гирифтем. кӯшиш карда истодем ки оянда дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок намуда ҷойҳои намоёнро ишғол намоем. дар бахши варзиш ва солимӣ толорҳои зебои варзишӣ низ дар ихтиёри сокинону варзишдӯстони ноҳияи Рашт мебошад, зеро зебоӣ, тавоноӣ, пурқувватӣ ва солимӣ аз варзиш аст. намудҳои гуногуни варзиш дар ноҳия ба худ бахши алоҳида дорад ва ҷавонон вобаста ба шавқу ҳавас метавонанд ба онҳо шомил гарданд. ҳар нафари ба варзиш рӯй оварда рӯҳану ҷисман солим ба воя мерасад. бо назардошти ин андеша аксари сокинони ноҳияи Рашт тарзи ҳаёти солимро пешаи худ намуданд.